Ина ба калу поча чи андохтам, дангича бача. Инам дангича, хӯроки даври қадимӣ. Хумон далда мегем ира. И далдара гандума мекӯем. Шикамбара ме аввал об мендозем, об ҷӯша, шикамбара мендозем, баъд шикамба гандума қатӣ нахӯту амиё ме алдраш мекунем, медозем. Медозем, ба мепазем. Ҳозир ба калу поча кадам амира. Ина калу почаву шикамба қатӣ на. Ира далди қадима, ака авқоти қадима. Ина туйда мекунем, як дегами мекунем, мекашем, бо баъди як авқоти туёнашона мекашад. Алафҷӯшак мекунем, оши бурида мекунем, ширбирин мекунем, ширруған мекунем, ҳами отали сафедак мекунем, ҳами ай қадимо акамиай нишаста мекардем барои ҳами пешина авқото. Шакаро мекардем, дуғҷӯш мекардем, ҳозира мекунем ҳамиёра. Навбаромадош и авқотҳои пешинаро навбаромадош ҳозир намедонанд як хелша. Ин нишаста бугӯ, мега, нишаста чия? Бугӯ, отали сафедак бикун, мега, отали сафедакаш чия? Ҳозир пешо хай ҳамия ширан ҳашт таом, наҳ таом мекарданд, таҳаммул мекардему қалама мепухтем, бачам, ҳавло мекардем.